туғай мерҷан 10 декабри соли 1982 дар шаҳри Истанбули Туркия таваллуд шудааст. Вай мактаби миёнаи тиҷоратиро хатм кардааст. Сипас дар донишгоҳи Галич касби ҳунармандиро омӯхтааст. Вақте ки ӯ донишҷӯ буд, ӯ дар театри мунисипалии Бекиркой нақшофариро оғоз кард. аз соли 2006 то соли 2011 дар намоишҳои театрии театр дар донишгоҳ фаъолона иштирок мекард. дар соли 2005 ӯ аввалин намоиши телевизионии худро дар сериали «Андозаи панҷум» дар нақши Шейтан оғоз кард. ин нақшро иҷро карда тасмим гирифт ки маҳоратии актёрии худро такмил диҳад ва худро дар касби ҳунармандӣ ғарқ кунад. дар соли 2012 ӯ дубора ба фаъолияти филмбардории худ шурӯъ кард ва ин дафъа то имрӯз дар бисёр силсила филмҳо нақшофарӣ кардааст. мегузарем ба ҳаёти шахсии Туғай Мерҷан. Туғай Мерҷан қаблан ҳамроҳи Экин Туркмен ва Тукче Кумрал робита дошт. ҳоло актёр муносибати хуб надорад. мегузарем ба силсила филмҳое ки Туғай Мерҷан нақшофарӣ кардааст. соли 2005 дар силсила филми «Пятое измерение» бо тахаллуси Шейтан, соли 2012 дар силсила филми «Безмолвие» бо тахаллуси Зеки ва дар соли 2013 дар силсила филми «Любовь» бо тахаллуси Орхан ва дар соли 2015 дар силсила филми «Никогда не откажусь» яъне ҳаргиз раҳо намекунам бо тахаллуси Ҷоҳид ва дар соли 2015 дар силсила филми «Великолепный век империяи Қосим» бо тахаллуси Султан Иброҳим ва дар соли 2017 дар силсила филми «Без протокола» бо тахаллуси Аднан ва дар соли 2018 дар силсила филми «Дочка» бо тахаллуси Угур ва дар соли 2019 дар силсила филми «Азиза» бо тахаллуси Окан нақшофарӣ кардааст.